салом алейкум, модарони азиз, умедворам хуб ҳастед. Ҳастан имрӯз номардое ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ мебироянд, номи модари тоҷика пас мезананд дар байни дигар миллатҳо. Якташ Идибек бо кличкаи Бухтарӣ. Модарони азиз, ин суратҳое ки дар рӯи экран дидесен, ман ришои иёра дарошкаи пешпои шумо мекунам. Аиҷа иси ман намегузорам ки ягон шакал номи модари тоҷика пас бизанам дар байни дигар миллатҳо. имина ба хотири шумо модарони азиз. имрӯз ман қасам мехӯрам. қасам ба Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон Риши Бухтариро ба қонуну қоидааш гирифтам ва 40 хонаи падарашро рӯш кардам. чихеле ки Идибек гуфт, айсиди чӣ намегӯям, ман ҳичӣ намегӯям. мана сахт алам кард. нигоҳш кунед. Риш омодагӣ буд, очки, кепка ва мебуромад дар шабакаҳои иҷтимоӣ модари тоҷика пас мезад. ҳама дар пеши қонун як аст. ҳамватанони азиз, мо як модар дорем. ин Тоҷикистон аст. камтар ба нангу номус шудан дар кор аст. шуморо ки иҷозат додагӣ аст ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ дар байни дигар миллатҳо номи модари тоҷика пас кунӣ? бас нест имрӯз ҳастанд кӯрнамакҳое ки аз ватан берун беватано. ман хари иқболро дар назар дорам. чӣ қадар модари тоҷика пас задеса? имрӯз ман 3 модари тоҷика дидам ки ба 307 модараш дар пеши СИЗО гирад дорад. ин бас нест? мардо, камтар ба нангу номус шудан дар кор аст.